ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, ман тасмим гирифтам ки дар ин навор шуморо бо нархи патент дар соли 2020 ошно бисозам ки дар ҳама шаҳру вилоятҳое ки дар Русия ҳастанд нархи патент барои соли 2020 аниқ карда шуд. Бале якчанд шаҳрҳо ҳоло ҳам аниқ накардааст, вале қариб ки 95% шаҳрҳо аллакай нархи патентро бардоштанд ва на ин ки бо маблағи камтарак, яъне ки то 600 рубл, 700 рубл, 1000 рубл, 900 рубл ҳамин хел боло кардан ва сомонае ки ман аз он ҷо нархҳои патент дар соли 2020ро барои шумо мехонам, яъне пешниҳод мекунам. Дар ин сомона бисёр ҳамааш пурра оварда шудагӣ аст, яъне дар графаи якумаш номои шаҳрҳо аст, дар графаи дуюм тариқи яъне ки ба мувофиқи кадом қонун, кадом санаи рӯз ҳамааш муайян кардагӣ аст ва чанд коэффициент баланд карда шуд ва дар билохира нархи патент дар соли 2020 чанд сум карда шуд ва дар он ҷо боз плюси 600, плюси 700, плюси мисол 200 чанд, маънияш он ки нисбат ба соли 2019 дар ин сол чанд сум қимат карда шуд. Ман як чандташо дар ин ҷо барои шумо мехонам, агар вақт доштагӣ бошед, хоҳед, агар ба шумо лозим бошад гӯш кунед ва агар нахоҳед, ҳамин сомонаро ман дар описанияи видео мегузорам, ссилкаашро аз он ҷо дар омода худатон ба чашмони худатон тамошо кунед. Пеш аз оне ки ман ба шумо ин рӯйхатро хонда бидиҳам, албатта ки ман ба шумо сарпарасти шабакаи голос мигранта ширкати даворо тавсия метиҳам ки қариб 2 сол аст ширкати моро сарпарастӣ мекунанд. Бачаҳои бисёр, қариб ки 80% муҳоҷирон аз ин ширкат аллакай огаҳ ҳастанд, толи ин 2 сол дору мехаранд. Рақамҳое ки шумо мебинед, метавонед занг занед ба ширкати даво. Аз ҳамаи намуди дардҳо қариб ки доруҳо аз кишварҳои арабӣ доранд ва ҳамчунин сомонаашонро кушодаанд дар YouTube Davo Market. Метавонед аз он ҷо аз бисёри доруҳо маълумоти пурра бигиред ва ҳамчунин дар бораи бемориҳо дар оянда дар он ҷо наворҳои хуб мебарояд, чӣ гуна табобат кардан, чӣ гуна пешгирӣ кардан. хуб дӯстони азиз, наворо дарози бад намекунем. Занг занед ба рақамҳои занонаву мардонаву доруҳои лозимии худро харидорӣ кунед. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба хондани рӯйхат. Сар мекунем аз бари боло. Республика Адыгея. Касе ки дар он ҷо ҳаст доништа бошед ки нархи патент дар он ҷо 3907 рубл мешавад, яъне нисбати соли 2019 дар ин ҷо нархи патент 318 рубл боло меравад. Ман ҳамон шаҳрҳое ки асосӣ ҳастанд, бисёр муҳоҷирон ҳаст, ҳамонаашро мехонам дӯстони гиромӣ, ва ҳамон шаҳрҳое ки беҳад қимат карда мешавад нархи патент дар он ҷо. Дар Доғистон 3481 рубл мешавад, 369 рубл қимат мешавад. аз ҳама безебаш дар Кабардино-Балкарская республика нархи патент 2377 рубл боло бурда мешавад, яъне нархи патент 6527 рубл мешавад дар Кабардино-Балкария. қарораш аз 28 октябр 2019 қабул карда шудагӣ. боз дар ин ҷо нархи патент баланд меравад дар Республика Карелия 5687 рубл, 556 рубл боло мебардоранд ва 351 рубл боло бардошта мешавад дар Республика Коми, яъне 4438 рубл мешавад нархи патент дар он ҷо Республика Коми. боз дар ин ҷо куҷо аст беҳад қимат шудагӣ. Саха, Якутия ягон маълумот пешниҳод накардааст. дар шаҳрҳое ки бисёртар бачаҳои мо ҳастанд, ҳамонашро ман тез мехонам, вақти зиёди шуморо низ намегирам. дар Краснодарский край нархи патент 4351 рубл мешавад, 645 рубл қимат шуд. ва ҳамчунин дар Красноярский край 667 рубл қимат мешавад ва нархи патент 4443 рубл мешавад. ва боз дар Приморский край нархи патент 1300 рубл баланд бардошта мешавад, нархи патент дар он ҷо 5657 рубл мешавад. Ставропольский край 250 рубл баланд карда мешавад, нархи патент 4025 рубл. ҳамааш қимат кардан, ягон ҷо арзон накардааст қариб. Амурский област 5924 рубл мешавад, 274 рубл қимат карда шуд. 399 рубл қариб 400 рубл қимат карда мешавад дар Брянский област. 4134 рубл нархи патент мешавад дар он ҷо.
اینجا волгоградская область 3916 рубл мешавад нархи патент. 353 рубл қимат карда шуд. боз дар инҷо куҷо аст? 400 рубл қимат карда шудааст. дар воронежская область 4678 рубл мешавад нархи патент дар онҷо. иркутская область ягон чиз нагуфтааст. калининградская область 212 рубл қимат шудааст. 4569 рубл. калужская область ҳеҷ чиз нагуфтааст. камчатский край инҷо дар ин камчатский край ҳар 6 моҳ пасу 4 моҳ пас як қарор як қонуни нав мебарояд ки муҳити амон муҳоҷиронро то чанд кӯтоҳ кардан мегирифт. ин кор барои онҳо мумкин нест, ин кор барои онҳо мумкин нест. билохира 603 рубл нархи патентро боз қимат кард. нархи патент дар камчатский край 6309 рубл. дар кемерово 4205 рубл нархи патент, 342 рубл қимат карда шуд. кировская область 501 рубл қимат карда шуд. нархи патент дар онҷо 4090 рубл шуд. московская область ҳамагон хурсанд буданд ки дар соли 2020 нархи патент дар инҷо дигар карда намешавад, вале мутаассифона дар рӯзи гузашта дар Мособлдум дар нишасти навбатиашон нархи патентро барои соли 2020 аз 4750 рубл ба 5100 рубл боло бардоштанд, яъне ки 325 рубл қимат карда шуд. дар ин список нест, чунки ин рӯйхат мувофиқи 26 ноябр аст, вале мо имрӯз видеоро карда истодаем дар рӯзи 28 ноябр ва ин қарор рӯзи гузашта қабул карда шуд. ин списке ки ман дар описание мондагӣ ҳастам, ин обновление шудан мегирад ва шумо ҳар вақт ки дилхоҳ вақт метавонед даромада бубинед дигаргуниҳоро. Московская область 5100 рубл мешавад нархи патент дар соли 2020. 636 рубл баланд карда мешавад дар Мурманская область, яъне нархи патент дар онҷо мешавад 4786 рубл. дар Новосибирская область нархи патент 4308 рубл мешавад. дар Оренбург нархи патент 4003 рубл мешавад. нисбати соли 2019 351 рубл қимат карда мешавад. дар Пенза 3916 рубл, 180 рубл қимат карда шудааст. Пермский край 3706 рубл боқӣ мемонад. 500 рубл қимат карда мешавад дар Псковская область. дар Ростов қимат карда мешавад 389 рубл, нархи патент дар онҷо 3916 рубл мешавад. дар Псковская область 4105 рубл мешавад нархи патент. ҳамаро якҷоя кардам қариб. онҳое ки гапамро камтарак безеб мефаҳманд қафо карда дубора гӯш кунед, чунки инҷо ҳама ҳамин хел ҷазир аст. Рязанская область нархи патент 4699 рубл мешавад. нисбати соли 2019 383 рубл қимат карда мешавад. Самара ҳеҷ чиз нанавиштааст. Свердловская область 5400 рубл нархи патент. Смоленская область 4045 рубл нархи патент. Тверская область ягон чиз нанавиштааст. Тульская область 546 рубл нархи патентро қимат кардааст ки 4719 рубл мешавад. Тюмен ҳам қимат кардааст 266 рубл ва нархи патент дар Тюмен 5735 рубл мешавад. ҳамааш қимат кардан. Челябинская область 900 рубл қимат кардааст. нархи патент дар Челябинск акнун 5000 рубл мешавад. Челябинск ҳам яке аз областҳои аз ҳама бадтарин барои муҳоҷирон аст ки қариб ки кори намондааст дар онҷо ки барои муҳоҷирон раво бошад. ҳамаи қонун ба таври қонунҳои худашон корҳоро манъ карданд. дӯсти азиз, як лаҳза. Забалкайский край 4656 рубл, Ярославская область 4134 рубл, Москва 5350 рубл нархи патент баланд карда мешавад. нисбати соли гузашта 350 рубл баланд шуд. соли гузашта 5000 дуруст буд. Санкт Петербург дар инҷо чизе нанавиштааст. ягона ҷое ки нархи патент арзон карда шудааст ин Ненецкий автономный округ мебошад ки 2747 рубл нархи патентро арзон кардааст ва ҳамин хел баъд аз арзон шуданаш нархи патент 5313 рубл шудааст. ман намедонам соли 2019 ин ягон 8000 буд,
амин хеле даст дар шояд. хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо ки дар бораи нархҳои патент дар шаҳру областҳо ба шумо гуфтам, то ин ки дӯстони азиз шумо як чӣ гӯям ба забони русӣ мегӯям расшодҳои худро бигиред ки соли 2020 оё дар ин шаҳр барои шумо кор кардан дуруст мегирад намегирад. агар хабар ба шумо маъқул шудагӣ бошад, ҳатман дар зери навор лайк гузоред, наворро ба дӯстони худ фиристед ки чӣ ки худи шумо ҳам медонед, нархи патент баланду пастшавиаш ҳам хело зарур аст барои ҳар як муҳоҷир. аз ҳамин лиҳоз партоед дар дигар группаҳо, дар дигар мессенҷерҳо, то ин ки дӯстони шумо бохабар бошанд ва дар зери комментария ҳатман фикрҳои худро бинависед, то ҷое ки имконият ҳаст ба фикрҳои шумо, саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. хайр дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо мисли ҳамеша бурдборӣ мехоҳам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. худро эҳтиёт кунед. тамом акай Зокир. Бале, Ҳафизода Зокир. Ака ози мерава? Ма ина ҷудо кардам шона. Ака бада му редми протон раньше чекруй кни. Славянский булгар. Славянский булгар. Славянский булгар. Не славянский булгар. Ё, как раз. Ҳафизода Зокир. Устедитун. Ҳафизода ясно пешакӣ дан занаки. Ака аҷои дур меомадааст. Хуб, ман чер мебарам, медветко то чук. Ака бад мебарам. Я сохот Ani baroda optum kor mikunam, optum sar kor mikunam. Tu khayli jobjo ses tekno ses tekno. Dedi sisi nişan girin. Yani ses tekno Славянский булгар. Когда не били ба тариф вод стадион бегах бемнем де саати 7, скорее всего, 7 успеет наметни. Вот стадион. خیلی دوستان عزیز، خیلی که میبینید کور بهترین است. همین رقم‌هایی که میبینید زنگ زنید، زکات کنید، اپراتور ما به شما جواب میگوید. زنگ زنید. امید جون بگه ایو رو نبرد. ابیزت اینا پشت برای که ما بچه‌ها وعده کردیم دیر نمونه. ابیزت ماشین زکات کنید بیاد بگه با.